Ассалому алайкум дӯстони азизам ва казач хелен созен хубен саломатиятон хубай вақтотон хушай чӣ ҳол дорен охи кору бор рафтиса зинда бошен имрӯз 17 май 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 135 сомонӣ дар имзон аввал Opel хечибек астай Opel Vectra астай бардруи азиз Mercedes Benz астай як кадай шаҳри Душанбе ва ноҳияи рудаки хонаи заминакию квартира дар кораи тучанс ма дар кораи дар ҳам видео гап мезанам хонаҳои заминии арзонак сар мешавад шаҳри Душанбе хона астай дар шаҳри Боғтайране ки Қирған квартирои арзонак астай дар шаҳри Исфара шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо қизиқи видео ҳам ки хонаҳои фасони заминакӣ дар ҳам видео бисёр дӯстони азиз ва секомната квартира 100 000 сомонае бардруи ғарибам шумо метавонед ки секомната квартираро 743 000 рублда бихарен ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардагам видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи наво шумо мақбул мешавад мисли ҳар вақте я дона лайкира бишхен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен каналда подписаться кунен мерим акус дӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз бачаи ачкидор навора сар мекуна ҳози як бародар мошини хича сиёмка кардагия ма дарои кад бардруи азиз айма да зур гап задагия бор гӯш кунед. салому алайкум дӯстони азиз хачибеки фурӯшия солаш 97 ҳозир дуруну берунша камера мекунем хати мотор чашкиёш рафтем дарош ручной бидай коробка механика сидении қафо лук доштай бародаро краскаш хеле навай краскаш сухтагӣ нест бародаро чашкиёи пеш варид надоштай абс доштай ба километри нав чашкиё варид надорад мотор як шаши простое бародаро ҳозир чашкиёи қафоша мебинем чашкиёи қафош тоза буда варид надошта чашкиёи қафошам ҳозир параша мебинем парашам тоза буда чашкиёш варид надошта бародаро ҳозир як гирди мошин то мехӯрем ки шумо хушрӯ бибинед состояниеша краскаш умуман сухтагӣ нест краскаш тоза 4 баллони нав пачка задагия хадавои пеша нав кардагия нархша 40 000 сомон гуфтесай бародаро 40 000 сомон бо муомилаам дора номери соҳиби мошина 118 46 13 маълумоти бештар занг бизанед ай соҳиби мошин бигирем бародаро явозгаи парашон то бихӯрем ина бародаро бардруи азиз хаста набошем бачаи ачкидор навора давом мета мегзарем ба дигар меълони имрӯза дӯстони азиз мошини фурӯши Opel Vectra B соли баромадаш 2001 дӯстони азиз солои навшай Vectra солаш 2001 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай абъём мотораш 1.8 литра коробкаш механик адрес бардро шаҳри Исорда қарор дорад деҳаи Бағалакда шаҳри Исор деҳаи Бағалак гуфтагиай нарша бардруи азизам 32 000 сомонӣ мега касе харидор бошен савдо дар назди мошин мақсад ки беҳуда занг назанед мега биёен мега ай пеш мошина бибинен савдо дар айн пеши мошин дӯстони азиз номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. бардруи азиз агар шумо ягон реклама дошта бошен замин хона квартира мошин чизе ки барои реклама дорем бардруи аз ягон фирма мақсад ягон аппарати фурӯш чизе ки барои фурӯш боша бардруи азиз номерои дестем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ма барои харидорора
рекламаи зуруш мекунам. дӯстони азиз, як компанияро гап мезанем, баъд ин компанияро гап задан хонаҳои изолада мегзарем, не ки боварам кунен. дӯстони азиз, компанияке бузургӣ ва компанияке назараш мода тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай ҷои кортон, ай пеши хонаҳотон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардури азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. ози бардури азиз, компанияро бисёр шидага не ки охи мерай ай пеш мебинӣ хеле мошино надоранд. дӯстони азиз, ин компания чӣ хеле гуфтам, компанияи чанд сола таҷрибаи корӣ дорад. компания акай бозоралӣ ва компания акай назар. нархи навош дӯстони азиз 7500 рубл гуфтак бугӯ. агар занг бизанӣ бугӯ ки номероро ай канали Саудутеҷӣ гирифтам, ту да гарини скидка мекуна. ҳар ди номерош WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. бисёри бародаро дар комментария менависанд ки ака мада хона биё, ё мисол WhatsApp мада мебуранд, мега ки мада хонаи арзон биё. бардури азиз, мо хонаи арзон намиёвем, мо фақат реклама мекунем. дӯстони азиз, ина акара реклама мекунем, гӯш кунед. я ака дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ хонаи заминакӣ ё секомната квартира дар Курай. сумаш мега то 200-230 000 сомон абоша мехарам. дӯстони азиз, марҳамат, касе ки дошта бошед, дӯстони азиз, ами акада занг бизанед, пулаш тайёрай. бардури азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. хаста набошед, аммо лайка фаромӯш накарда бошед. дӯстони азиз, мошини фурӯшии Mercedes Benz Elegance соли баромадаш 1998, сӯзишвориш газ бензин кор мекарда, абъём мотораш 1.8 литр, коробкаш механик, 4 та электропакет дошта, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионераш мега кор мекуна, кондитсионераш яхча ҳай. дӯстони азиз, 4 та баллони 70% дора, мега ки ягон дар надора мошин, мақсад ана мегирӣ фақат ҳай мекунида. адрес ноҳияи Ёвон, деҳаи Главшонда қарор доштай. нархи мошин дӯстони азиз 6000 сомонӣ мега. бовар ки беҳтарин нарх е. 6000 сомон дӯстони азиз, Мерседеси 98 сол Elegance будай. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам ки хонаҳои заминӣ мисол фасон бисёр рӯй кардагена. бардури азиз, як хонаи ана маъқули дили хидам ай. дӯстони азиз, рангшам хушрӯй, мисол светшам фасонай дар треза дора. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ана Ленинград. 12 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. ана ҳоҷатхона доштай, баня доштай. дӯстони азиз, ана тарафи фабрика дай мега 3 километр то пеши хонара. дӯстони азиз, нархиш 235 000 сомон мега. касе харидор бошем, бардури азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед. агар дер нашида боша, метавонед ки занг бизанед, қад соҳиби хона маслиҳат кунед. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш мекунанд ки хонаи арзон дар тарафи Қарған бумон. ина бардури азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар. шаҳри Бохтар, бардури азиз, ин номи навшай, номи пешинаш Қурғонтепа. дӯстони азиз, бисёри бардуро мегӯянд ки мо номоро аёд мо буровардем, хай мисол 5 солши 10 солши дар Россия. бардури азиз, барои ҳамун ана шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. хуб, 3 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. ана соҳиби хона маълумот додагие ки ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Димитров, Қараболо. дӯстони азиз, наздики Қараболода будай. чӣ хеле гуфтам, 3 сотиқ 3 дар хона, тарафи Қараболода. нарха дӯстони азиз 210 000 сомонӣ мега. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. 210 000 сомон маълумот шабо дар байр кана навистагӣ. видеои рӯзинаро аҳамият додам. як бародар нависае ки ай тарафи Хуҷанд квартира бисёр бумон. бардури азиз, ай тарафи Хуҷанд наёфтам, не ки ай тарафи Исфара ёфтам. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, тарафи Нурафшон шуда гуфтагӣ ай. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 80 квадратни метр ай. домои пешина дӯстони азиз, квартирара нав ремонт кардагӣ мега. соҳиби квартира маълумот додагӣ ай ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ана мақсад ки нав ремонт кардагӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, сехонага 4 этаж, шаҳри Исфара, Нурафшон, нархиш 100 000 сомонӣ. касе ки Исфараем, бардури азиз, ҳеҷ када нагем, пула ҷамъ кардагӣ бошен, ҳозир барем бихарем. ман худам пул медоштам, ҳозир мехаридамаш да.
дӯстони азиз, ҳамин 8 эълон да омадем. Касе ки душанбе ку комментера да бинависем. Бардруи азиз, подписчикои душанбегӣ бисёр дорам ё кам? Зинда бошед, шерои нар. дӯстони азизи квартира десен қарордора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулпарвар гуфтагиай. Духонага квартира дар 1 этаж қарордора 41 квадратни метрай. Дом новостройка дӯстони азиз, гуфтагӣ нест ки чанд этажаи дом. Хулоса дом новостройка квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, туалет баняш мега алоҳида яне ки ҷудо-ҷудоай, айраи калон 100 метр дарунай мега. Ремонт кардагӣ медроё зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. Нархиш 260 000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен бардруи азиз, числаи видеора нигоҳ кунед, харидор бошен ба занг бизанед. дӯстони азиз, ана числаи имрӯза 17/05/2023. дӯстони азиз, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошинои арзонак, мошинои хушруб данекӣ, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, хонаҳои рангборкардагӣ, аз куҷое ки квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. хай фикр мекунам ки хай нархҳои зур бичери нар, ака маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани мо, барои чақчақҳои мо, хотири ҳамин очкиҳои мо ҳам як доналай ки бепала биҷихен. зинда бошен хак ам хеле шӯхиҳо айдаана мебурояда. шерои нар зинда бошен, мара хушруб фаҳмем. настроени боша кам-кам барои шуморо шӯхӣ мекунам. шерои нар бисёро дар ғарибиен. нана ҳамин шӯхиҳои ма мумкин ҳаловат баренда. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. ӯ рӯз як комментера да нависае ки мо дар ҳамин ғарибием, ҳамин гапҳои да мега хирсанд мешем. хулоса бардруи азиз, соф зиқ нашен. иншоалло ки ҳамаш айпешай саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед ва канали нави мара дар комментария бидроен подписатсия кунед.